милитсия шаҳри Хуҷанд аз боздошти гумонбари силсиладуздиҳо хабар медиҳад. Ду нафар ҷавони 23 сола сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дасти тамаб ба молу ашёи мардум дароз карда аз манзилҳои навсохтмон, масолеҳи сохтмонӣ ва дигар молу ашёи рӯзғор аз даромадгоҳи биноҳои баландошона, дучарха ва аробачаи кӯдаконаро тасарруф мекарданд. 9 ҳолати дуздиро милитсия ба гумонбарон нисбат медиҳад ки зарари расондашуда дар умум зиёда аз 33 000 сомониро ташкил медиҳад. ахиран ба милитсияи шаҳри Хуҷанд муяссар шуд ки пеши роҳи дуздиҳои пайдарпайро ки асосан дар манзилҳои навсохтмон содир мешуд гиранд. шаҳрвандон Ҳасанов Ойбек Мухторович ва Қаҳрамон Уулу Амирбек соли таваллудашон 1997 истиқоматкунандагони шаҳраки Ғафурови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар 9 лаҳзаи дуздӣ гумонбар дониста мешаванд ки тасарруфи молу ашёи мардумро мояи даромаду рӯзгузаронӣ ҳисобида аз манзилҳои навсохтмон, масолеҳи сохтмонӣ аз қабили семент, кунҷи металлии сохтмони тунука, аз даромадгоҳи биноҳои баландошона, дучарха ва аробачаи кӯдакона ва дигар молу ашёи рӯзғорро дуздиданд. ҳамто битони холӣ буд. Даромадем ки миёнашанда силинга семент будааст. Ҳамна гирифта сони поёнтар гром фуромадем. Фуроарда бурда фурӯхтем. камтарини зарар ба 450 сомонӣ ва аз ҳама зиёд ба 25100 сомонӣ баробар аст. Дар 9 лаҳзаи дуздӣ ки як ҳолати он дар ҳудуди шаҳри Бӯстон ва 8 ҳолат дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст, дар маҷмӯъ ба шаҳрвандон зиёда аз 36 000 сомонӣ хисороти молӣ расонида шудааст. Чунончи санаи 5 июни соли равон гумонбарон бо маслиҳати пешакӣ аз ҳавлии навбунёди маҳаллаи 12 лавозимоти рӯзғорро ки дар дохили контейнер нигаҳдорӣ мешуд ба пуррагӣ ба яғмо бурда ба соҳибмулк 25100 сомонӣ зарар расонидаанд. ба ҳамин монанд аз Бӯстонсарои навбунёд воқеъ дар шаҳри Бӯстон 30 халта семент бо арши 1065 сомонӣ, аз манзили бунёдшаванда воқеъ дар кӯчаи Раҳим Ҷалили шаҳри Хуҷанд масолеҳи гуногуни металлии сохтмониро бо арши 4065 сомонӣ тасарруф намуданд. Дуздии дучарха, аробачаи кӯдакона ва аккумулятор аз воситаҳои нақлиётӣ ҳаракатҳои дигари ҷиноятӣ аст ки тафтишот ба гумонбарон Ойбек Ҳасанов ва Қаҳрамон Уулу нисбат медиҳад. Аз 9 дуздии ба қайд гирифта 3 ҳолаташро гумонбарон дар шарикӣ содир намуданд. Боқимонда 4 лаҳзаро Ойбек Ҳасанов ва 2 ҳолати дуздиро Қаҳрамон Уулу бе кӯмаки якдигар дар танҳоӣ содир карданд. 15 дона анамин гуфтагим. Дута 6 метр мондаш 5 метр 4 метр. 5 метр. Хона бурда фурӯхтам. Чӣ миқдор маблағи пули ба даст оварди? 500 сомон дод. тафтишоти пешакӣ муайян кардааст ки молу ашёи тасарруфшуда аллакай фурӯхта шуда гумонбарон маблағи бо роҳи ҷиноят ба даст омадаро ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода карданд. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ва гумонбаронро зарур аст барои аъмоли ношоистаи ба ҷомеа хавфнок назди қонун ҷавоб гӯянд.